бале шаҳло, хабар дақиқ аст. додгоҳи Кӯлоб муовини пешини раиси шаҳр Суҳроб Раҳимовро ба пардохти 72 000 сомонӣ ҷарима маҳкум, вале дарҳол пас аз эълони ҳукм аз толори додгоҳ озод кардааст. дар додгоҳи Кӯлоб имрӯз 3 сентябр ин хабарро тасдиқ карданд. ба гуфтаи масъулони додгоҳ, муовини шаҳрдори собиқ ба сабаби барқарор кардани зарар бо ҷарима аз ҷавобгарӣ озод шудааст. мақомоти интизомӣ рӯзи 5 июли соли равон Суҳроб Раҳимовро дар коргоҳаш боздошт карда буданд. ӯ ба сӯистифода аз ваколатҳои мансабӣ ва ҳамчунин роҳ додан бо қаллобӣ муттаҳам мешавад. Суҳроб Раҳимов як соли пеш муовини шаҳрдори Кӯлоб таъин шуда то рӯзи боздошташ дар ин вазифа кор мекард. додситони минтақаи Кӯлоб миёнаҳои моҳи июл гуфт, ки иттиҳоми эълоншуда нисбати ӯ исбот шудааст. пас аз боздошт шуданаш Раҳимовро аз вазифа барканор карданд. нашрияи мустақили пайк дар моҳи декабри соли 2020 Раҳимовро барои ба тиҷорат машғул шудану насупоридани пули барқ танқид карда буд. вале худи Раҳимов ин иттиҳомро рад кард, ҳарчанд баъдан Ҷамшед Гулаҳмадзода сардори оҷонсии мубориза бо фасод дар минтақаи Кӯлоб онро тасдиқ намуд.